Салому алейкум, дӯстон, чӣ хеле хубе? Тенҷа ки бедора, ки хова, куя ҳаҷар ҳуҷур кунӣ? Салому алейкум. Не. Пас гап зан охи. Гап задам. Ай, овоз омада. Мубассир, тенҷи назе, хӯракотон хубан? Салом, салом, дӯстон. Привет, привет. Нушмусам. Чӣ ҳол дорӣ? Бачаҳо, ҳамин эфир ман дар чиам партофтагиам, Телеграм ссылкашак. Идотон муборак, чӣ хеле идора гузаронде. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Хуб ҳастед? Чӣ ҳол дорӣ, ишқихонода? Эфир да, эфир да. Падарнаала дар ҳамин рӯзи ид қарор намеси нӯш. Ай пата, ку ки мешноса ягон зоте соҳиб шава. Дафъа ман дар ҳаҷ будам. Видео кард, видео кард, хиёлаш ҳам тарш мемонам. Ин ака ман як бор шанс метим ҳаминҷа бироя. Бахшиш пурса, набоша ба гап занам қавша мекунам. Падарналат соҳиб дора, надора бадбахта. Ягон зот дора, надора. Хуб ҳастед, бародаро? Тинҷи назе. Алейкум салом ва раҳмат. Видеои шуморо муборак шаванд. Ба ҷури тинҷи хом нестем мардум. Ходам хом набуда. Ссылка мондагиам, ссылка дар апаи Дилором дар чӣ будро? Ҳам телеграми ман будро. Ссылкаи телеграм ҳамҷа партода мардум будроянд. Не, мо дим иш карда қабдем паъд имрӯз гапҳои пастабланд зада бояд паъта як гӯшакоша биторем, бас сад одам мешавад. Идотон бора. Бозӣ чӣ шид? Муҳаммад ТВ кия нафаҳмидам. Мега ака чӣ ба имшаб бозӣ Муҳаммад ТВ нашид? Ака медонӣ Муҳаммад ТВ ҳаму кия мега конкурс боза? Чо кардаем ба Муҳаммад ТВ бо конкурс бозӣ чӣ кор дорам? Идотон муборак, идотон муборак. Намукал нависа ки ака чо бозӣ? Ку ҳастай? Билет равон накард. Э бародар, ман чӣ кор дорам ба билет милети вео? Охай на биёрам, ку ҳама биёрам, ягон зот дора. Шуморо муборак шава. Ку ягон зот дора, ҳам паъд биёреш. Ман дар Москваам, ку ба гиҷора барам, ина ҳозир бигам, ман дар фалон ҷо, ина бидура дар эфири ман, бига ба фалон ҷора биём. Неам як тори риш сафед ай даунам хеле худам намегиримаш. Ин хуб аст, як ҳикмат дора, неъмат дора. Риши сафедам. Охи намек бардора, ҳамара дар чори мундаи бадбахт, ҳамара дар чори мундагиай. Ку ягон зот ку ҳаста, ягон соҳиб дора, надошта боша, ба даракша биёем. Ина мо ҳамчун мусалмон як бор ай назараш мегзарем. Ҳеҷ ҷо нарафтам, як ҷо рафтам, гаштам омадам, дар ҳамин корхона будам то ҳозира. Ай ҷонме. Ягон кас мешиносаш, намешиносаш? Чӣ мана? Ассалому алайкум, ҳоҷӣ, салому алайкум. Алейкум салом, Ҳумидов, саломат бошӣ. Ура ай назар. Ба ҳамон хотир ҳамая мевай бисёр мардум бизамбур бар ин газдагӣ мефорам, як борум қатӣ вай бибинимаш бадбахта. Охи намедонам, охи ҳамо аюба мефорам бирореш, ин ҳамиҷа ку ҳамиҷа бирореш, ҳам бадбахта. Кия, чия, аз гиҷои паъд ҳамон ай пеш дидагиш нестам. Ин слишком гузар, мо дар ҳаҷ будем, қамоқум кард, хай гуфтем паъд одам мешава ки не якия қавшаканда ку. Ты кто такой, бале? Ты кто такой? Ты кто такой? Он бадбахта я ҳаҷара ҳуҷурш кунем биёвемаш. Мешиносаш ягон кас файродш кунем ҳамиҷа? Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Идотон муборак. Барои хайб, о барои хайб, ҳо. Ака бобоҷон ключ те. Шумо ки ключ те? Хараш. Охир пад ҳамара дар чор нимондаги намебардора вай. Иншоалло шумо низ дуогӯ бошед бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Не, не бародаро, намедонам ин чизора. Бобоҷон як қатиш гап зан. Майли шохи ку бирореш, не биё файродш кунӣ ку. Ты кто такой? Кира файрод кардан. Аюби чия? Бача ключ. Созем хуб, алҳамдулиллоҳ. Хуб ҳастем, тинҷи нағзе. Алиҷон, чия ключ диҳем шуморо? Шумо ки аз ҷое нашиносум ту бародарҷон. Ку аввал биро дар эфир. Ташинос ку. Корхонаки фиреб мекунӣ, плого мегирен, баъд зудтон омад. Охи пад чиша бифаҳмид, рагмша. Ку нишон ти Аюб гап зан. Ман надорам ӯ мултик да, ҳамун кия бобои лангари ҳад. Вол бобо бачам надодаеш. Ассалому алайкум. Ҳоҷи салом, салом ҳоҷи як бачаҳои ай дуо. Иншоалло дар ҳама дуогӯ ҳастем бародаро. Номроша на падам я номр дошт, дар чор нимуда номр ҳамара. Алейкум салом бачаҳои Сочи, бошед саломат. Сочи рафта будем. Адлера ҷой. Живёшь, видишь. Ҳоҷи шинохтим? Не, не, не бародар, ҳоҷи 11 11. Чӣ кардаед Дилор? С праздником, спасибо большое. Бобои лангари 20 000 мара гирифт, фиреб кард. Трам дари вай. Эх, Худованд хорат кунад, Парвардигор. Лангария язнат кунад. Чӣ вақт таҳмат бинӣ? Дуои зура дай бигӯ. Саломат бошед. Парвардигор саҳар бихеза ки қалинға рӯй кунам. Парвардигори 18 000 олам саҳар бихез ки қалинға рӯй кунам. Тамом дига. Баъд мара язна гӯй, қавта мекунам. Мара язнаҷон бугӯ, язнаҷони хеле. Бародаро созен хубен. Идотон муборак шавад. Хоб надорӣ, на? Намефаҳмам чӣ мегӯяд. Ман надид. Мубориз бобоҷон. Салом алейкум. Қадам ҷа шитагием бародаро. Ҳами гап дорӣ биёем ҷа суҳбат кунем. Охи шумо маззатон нестед. Чой худтона гуноҳ мегиред дар ҳамин рӯзои иди муборак. Ман не ай. Те, ту мардаки ин ҳами ҷаҳоз дами эфири мон будро доказатш ки. Ай чӣ? Чӣ? Таҳмат нест, ай WhatsApp 4 ним бигира. Чека роид кадам 4 ним мон. Ин ҳамҷа будро, ин ҳамҷа дамобайни мардум будро нишон будӣ. Қунат сиё. Салом алейкум лангари, салом бугӯ. Ай номи мардуми Бадахшон. Саломат бошем бародаро. Алейкум ассалом. Идотон муборак шава, шерои нар. Идотон муборак шава. Зинда бошин, Алло баракатон та. Чорниш накардаем онро? Чорниш накардам. Охама чорниш накардам. Охай ин ҳамҷа даҳоз ҳами телеграм будро ссылка партаки будро ҳамҷа доказат ки мегӯ ин мана бихе доказат ки як аз дига доказат. Чӣ дурӯғ мегӯ? Ай ҳама дар қиёмат наметарсе? Ай рӯзи маҳшар наметарсе? Чӣ қад таҳмат мекунӣ? Аллоҳ шоҳид. Рӯзи маҳшар сахт ай агар ки мусалмон бошӣ. Чӣ? Пас чӣ ку? Ҳамҷа намефаҳми овоз мина дубора гӯш дорӣ. Кадме мега пишак ваъда дода надодум мега. Агар лангари бобоҷон молодец. Саломат бошед. Ид муборак, ид муборак. Чӣ намегира? Э бародар, сайфи ки бидро инамҷа дар руш бугӯ. Баси пасчо ғайбат бале. Э бародаро, ия ҳафт тараф муне ягон кас ҳами Аюба мешиноса кияй, чия, кадом зота, ягон авлодша, ягон касе ҳаст ки ҳамсояша, ягон касе файродш кини, мана файрод кини, ин акай биё Аюб да ҳам ҷай биё ку. Бале, бале. Фирӯз кия? Аюб чӣ кор кардай? Ман мешиносумша. Сайф, ҳозир вайша лангария таҳмат кардӣ, бо иста бигзар. Бо бугӯ вай Аюба мешиносум. Сози хуби ака, иншоалло Аллоҳ мақсад дандонтоно худам бурда кардем. Гап нест, саломат бошӣ. Ма ахи маша. Ма охи маша. Э маша паша. Маш мегум ҳасте. Охи ман намедонам кия дар чорни мондам. Иҷа нигаҳ карда намешава. Дар чорни иҷа ман шуморо гуфта наметунам. Аюбуш ману мезани як ба як. Одам ба одам ҷанг мена, шумо беақли, гов ҷанг мена, саг ҷанг мена. Бечора монда шуда, бале. Ка бобоҷон, чанд бор шид? Нависим зангиро. Э ҳами зан пан нагирем, ятаи бастона рӯз мбуте. Ка номерои канал бинавис. Аюб дар турма куҷой? Фақат дар кабинет девона шуда. Охи, доз агар сад ки бигем, охам одами гапзан ина, ман дар Москва, метрои Люблино, ина ҳозир бидура дар эфир, эй мардак, бага ки ман ҳаромкоритра медонам, бихе фалон ҷо биё, тамом бихезм ба ҳамҷора бирам, дар эфир бо эфира накушам, разбор дар эфир шава, шумо гӯш кунед. Хай ку биёреш ку ягон меброя, ма ему зод меброя. Ягон касе ҳаст, ки ама бишносаш, ҳамсояша, деворша, амакша? Ака бобоҷон, мошина Опел Хачибек фурӯхта. Э Хачибек, Пачибек рафт бародар номерои. Ҳозир якта чия фурӯхтан хондаи Солярис. Ака бобоҷон, мошина. Номерота гап зан, ака бобоҷон. Дар эфир гуфта намеша. Люблино да кор мекунӣ, чӣ гап? Ма Люблино мерам. Сайф биё ку ҳозир бихе биё, биё ба ҳамҷа дандон. Чанд сумай? Намедонам, ҳамҷа духтари дандон реклама кара медава, медава, бале. Салом ака, номерои каналша занг зан. Номерои каналша фората Аюб биёрам. Тоҷик агар косом равад, чӣ ба ки сакнашон катиш мебурда. Ман зангирам. Зангири охиҷа ба тира ҳаму чӣ мегӯянд, як канали жди меня, чӣ мегӯянд? Мутария ба шуморо. Маша неким заибат кардӣ. Сайф ранги саг. Дӯстони азиз, хай ҳамамо взрослеем, баъзе диёше, баъзе син сол рафтагӣ. Ҳамин мардак претензия дошта боша, ин ҳамиша эфир кина, ё ки ҳозир дар эфири мубодира бигам, претензия дорам, ин ҳам хеле ҳам хеле минусҳо дорем, мо хезм пеш бирам, охи бадбахта ия кард, ги Идибека хӯрд, ай иша хӯрд, ай амниятша хӯрд, ай вайша хӯрд. Пад дамаш гирифт, табуд боз сар кард. Қавр та мекунам, пад беақли чи ту, ай иҷо бурмадӣ. Бародаро, хоҳаро, ман ягон та блог накарда истодам, хоҳиш мекунам ҳами одоб ахлоқи инсония дур накунед. Кати спорит карда намехоҳам. Ассалому алайкум, модари ғариб чарх кардан лозим. Модари ғариб ҷарроҳӣ кардам лозим, маро ёрдам кунед. Дар кадом шаҳри шумо, Аюб? Чоп. Ин аҳамият не, просто бо обрӯи одам бозӣ кардан дар кор не. Ҳол ба даст бихӯра, баъд мебинем ман чӣ корш мекунам бадбахта. Ман хиёл мекунам, ки я афр бикашам, мебара. Хеле шир. Вай не, хелеш просмотрш мурдагия, бо ҳамин манам қапида шуда, пади дафра қаврта мекунам, дар макка нестам, ки дар уҷа хай бигӯям, ки дафш кун. Ҳозир қаврта мекунам. Паша куҷо шуд? Идора чӣ хел гузаронда, эй мардам, идора чӣ хел гузаронда, дар кор будӣ? Охи ҳамо апа дами эфири ман будроя? Ҳам медиатро ҳаму чӣ мена бигире, телеграм намҷа закрепит ки ҳаму апа даги ҷо мондаги да берун, намедонам. Ку бибинем даги ҷоя да берун. Салом алейкум, идо кардем. Га воҷа мегум, ман шукунам. Охи шукни да иҷа батра ҷои зангирӣ, бира да як ҷо обру хат шук, бира а ютуб батра зан. Он ҳаму я блогери дигарам дар Тоҷикистон шукаро занг гирифта будан ба воситаи сайт. Бибин, дар радио Озодӣ дода истодиян шу шуша бурда шунда. Дигар на блогер мешам, на дигар зани блогер мегирам. Ай блогеро опасникам, ба он хотир эҳтиёт бошӣ. Хайна қати зана шуд хоб бошӣ, як лич суратат бигира. Хай зани шавҳария, правильно? Гайб ғези суратҳои голи да дарни интернета. Ҳай занако шумо опасни. Салом бародар, салом ака бобоҷон. Ча ҳай занги фалбайдайс. Ба ҳам ходи бағдо опасни, инем хитон бес фикр ки қати шавҳар ё қати занат хови суратат бигира. Як гап бугӯи суратат бигира партоя. Ҳама чизи дар берун сур будама. Ҳамон хотир ин кори опасне. Супер барабан сан. Ҳамон хотир занакоро тарсидан дар кор. Аслан бояд зиндагия рӯи экран набарорӣ. Позволить накунӣ як каса. Салом алейкум, саҳар Аюб эфир дор. Э Аюба ҳам биги дар гиҷо ҳам ҷоша биги охи пата биги ки набигад ман офисам да ҳамун ҷай. Мегам ман юристам, корҳои шуморо ҳал мекунам. Охай майл ина мо ба гиҷо бироем муроҷиат кунем. Всем холодно. Как относишься к Израилю? К Израилю я не знаю, у них хорошие или плохие. Я только хочу сказать, чтобы там только сионисты, которые не любят христиан, не любят мусульман, они убивают подряд. Это сионисты меня ненавидят, и все. Кабин рост, кабинет 14. Бале, бале. Салом алейкум, акай бобоҷон. Яхел амира бахро. Э бас, меспорме ки Аюба ба худорам спордеми, пат аки ду чапалоқ задан дар кор. Намедунам бародар, билети Тоҷикистон чанд сума. Амин. Бача, ман шӯхӣ накардаистам. Ягон мардаки хуб боша мегирам. Маша, инами эфири ман будро ҳамҷа хита нишон бутӣ, ина бугу манам та духтараки қандаланди хушрӯ шавҳар кунам. 100 кас зангир мешавад. Охи як комментария мардак шита, гезданак шита, ки медуна? Ай мардумо Тоҷикистон, охи шумо кай бас мекунед? Нахоҳед ки одам рост мегӯяд. Ака бо Субҳаналлоҳ. Ҳамаш зангир шидан. Ба худо хеле дамо хонат барои нун ҷанг якҷо. Мега Аюб касали кунхӯрак ай. Рост гуфт ине ки ҳамин гапи хуб будӣ. Вазъияти граница чӣ хел бар? Вазъияти граница вазмине бародаро, безебай мерам, бачаҳо бисёр месам. Саломат бош. Ман мулло нестам ки никоҳ пикоҳ кунем, даф кунем, биям зангирӣ шу кунӣ, то нобуд кунӣ. Аюба броре да связь. Али чат принамо. Хуб, озинки ранда ҳамаш сад воиз. Ростиш ман намедонам, ман граница бачаҳо гуфтам, гуфтам мерам бисёр ман мекунанд, бисёр ғам метиҳанд. Аслан ҳам тоҷикои худ бо ҳамҷа ҷанг ҷанҷол мени пашапрак агиҷо омад. Ина пашапрак мана дӯст медора, Аюб не, ин нӯзагириду. Аммо Аюб хуб ҳами вақте ки аҷали саг сар мена мегӯянд, як матал буд ки ёдтон боша набоша, мегӯянд дар деволи масҷид мемеза, ин Аюб ҳамтариш реста. Даракша меоям пагаю Аюб, даракша меоям, сабр кунед. Шура дар дар начун дар эфир буд бахир. Дар дар наёфт. Лабай. Лабай гӯш мекунам. Салом алейкум. Гӯш дорам шоиста. Э бача боша я духтар. Маша номеро бинавис. Биё чориш кун. Салом, ӯ дар проспект Мир кор мекунад. Даракша меоем ҳол пагаи беста. Просто мефордам, озам инҷа эфир буд, сари калш буд. Ширинара. Не, бина диёд. Оиди саломатӣ чӣ хел ба шумо тамошем? Чӣ хели саломатӣ? Ака лангари гапти. Ака лангариш гапти. А? Мега ака лангари гапти. Чӣ гаптем ширинар? Мара брор дар эфир гап дорам. Охир фаҳмидам, ҳами телеграми бобоҷон 88 бизани 1300 ё 400 подписчик дорад. Ҳамҷа бидрои присоединиться мега. Бибине ссылка ахирун партагим, дам ссылка бизани, рост ба эфири мана мея қабул ту мекунам, ҳамҷа чақчақ мекунем. Салом алейкум. Бобои домло. Зинда бошин, шеронар, зинда бошин. Ёд нест. Алло баракатум та. Апай шоиста шумо дар ҷое? Дар буз якҷоем. Мега ду буз якҷоем. Пата ҷо дидим мо байни пӯйморо. Барое ки зани солиҳа бигирӣ, худат солеҳ шав. Барое ки шавҳари солеҳ кунӣ, солиҳа шав. На намоз мехонем 24 соат дар ютуб Аюб кофтаистем, тикток кофтаистем. Инам тари зани тиктокӣ мегирӣ баъд. Баъд ду рӯз баъд мебинӣ дар эфир партан радиои озодӣ Шаҳлои Гулхоҷа дар номи хунда истода ки ана бурдан маҳкамаш кардан, ана лат менав гудакомо 5 фарзандам 5 сола. Худои ҷун туро бигирад. Акай лангари Бадахшон биё мегӯянд. Меоем иншолло, иншолло ба амра худо чӣ бане гап нест брат. Ҳатман меоем, ҳатман. Гап нест брат. Ман кулобиём, данғарагиём, ғармиём, помириём, ванҷиём, ҳисориём, ёвониём. Хулоса аз тамоми ҷои Тоҷикистонам ташвиш нашед. Тоҷиким хулоса, тоҷик. Ям ссылка телеграм партом ҷа закрепить кунем. Масъалаи коля чи? Коля дам гирифтааст, худо мушкил шуд. Ай ба худо амара нависта, сару дибоб хиём ки ягон кулуш. Ина беодобӣ бачара бини, ина беодобия бини. Ина баъд оз пага ина чӣ хел мешум? Мега ту як бизи. Хай хубум, бизм дайда гӯ мехӯрӣ? Ғармӣ бошӣ дашнома накунам. Аре чӣ дашном мени охи? Тоҷика мусалмону мусалмон дар ҳамин рӯзи ид, арафаи ид, се рӯз ида шумо ба кадом ҳол, ба кадом ҳол шумо душном мекунед? Ай худо наметарсед? Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ман тиктокӣ нестам. Бинависам чим на, ссылкара бинависам, закрепить кунам. Ко хоҳар маша буда мегам шавҳар кофтаестам. Телефони та якҷо медонам дар худо. Ку телефон номусо? Ман ҳақорат накардам бародаро, ман ҳеҷ кара ҳақорат намекунам. Ман ҷавоби ҳамон одамое ки мегӯям ки безе менависанд, дита чиқир та бигем ба маънии коғазпеш мегӯм. Ман модару семья душном накардам. Хай ина апай маша ози ҳамҷа ссылкаи телеграма мепартоянд. Ама бидуродам ссылка ин ҳамҷа ку ки чием дарав ҳамҷа шавҳар ку бирагани. Хай ина апай маша ози ҳамҷа ссылкаи телеграма мепартоянд. Ина бародаро ссылкара пайваст карда. Инам ссылка бизани рост дар телеграм, ай телеграм пайваст меша биё инамҷа кадмет шавҳаркуни зангири биё. Сар карем. Эу пати аюб оли вай таракш мепгай. Шигирид бишава акай бобоҷон. Эй худо ҳидоят кунад. Бори чӣ душно мекунӣ? Ҳамин ҳамин агар мусалмон бошӣ дар арафаи ид душно мекунӣ. Барои чӣ якне чӣ мекунӣ? Қурбонӣ мекунӣ, барои чӣ намоз мехонӣ? Худо гуноҳои мана бибахш. Эй худо ҳидоят мекунад. Саломат бошед бародаро. Охай ҳақорат кардан. Ӯ ҳақорат шумо ба ман намеояд, аммо шумо худтон гуноҳ мегиред. Ака Алиҷон бахшиш ман успед накардаистам охамара. Акай бобоҷон биги ҳамин машара мада асақоли кун. Охо маша ку броям ҷавал кияй бо ягон мардак набоша. Баъд ҳаму лаҳзаҳои гура тамошо карда, лаҳзаҳои гура ғарибшову ташриф акамай акамай тоз бугӯй зангирим зангир броя мардак баъд мардак мегирӣ. Даҳами ссылка бизане дар телеграм рост пайваст кунӣ ба мана ба ҳамон хотир бо нагӯй мегирим мегирим оз броя бига ака биё. Ака Алиҷон баъд дар бало бизанӣ. Ба ҳамон хотир ку маша бидро агане шавҳар менем ку бро бо дар бало назанӣ. Мега ба худо ман мардак нестам. Хай мардак нести бро ҳамиҷа рута маҳкам ку бугу ман ай фалон ҷо. Хай дая ҷои дига бира шу ку. Бира дар ватан ягон хеш тавор ту ягон каса бугу хая шавҳарам биёвӣ. Охи дар ин ютуб одами хуб меёвӣ. Ҳамин як суоли мусалмонӣ. Шумо мусалмоне меги аузу биллаҳи мина шайтони лаини раҷим бисмиллаҳи раҳмони раҳим ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ашҳаду анна муҳаммада абдуҳу ва расулуҳ намози панҷ вақта мекунед худо гуноҳҳомо бахш. Аммо дар комментариҳо чӣ душно менависед худо ё бор ақлто мегирад. Ҳамин қашр фаромӯш накунед ки ҳар як қавм, ҳар як миллат Ба замони худаш рӯзи қиёмат пурсида мешавад. Мисол, илтимос, чор нишон накунед, илтимос, ягонча мадиятро чор накунед. Рӯзи қиёмат давраи ҳазрати Аюб ба вақти худаш, ҳазрати Юсуф ба вақтиш, ҳазрати Исо ба худаш, ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам умматҳош ба вақти худ, замони худаш, ба даври худаш навиштан мешавад. Ба Худо қасам, ман мулло нестам, просто медонам ки ба ҳамон хотир илтимос душном накунед, на танҳо мана дар ягон комментария ки моро намебинам, аммо Худо дидааст, малоикаҳо барои чӣ дар шиштага навиштааст, ӯ навиштааст. Уна мега бобои хан зангир бидай, маша бира пеш бобои хан. Дар иҷа ягон зангир нест, рӯз бути. Мега на вай тоҷик. Охи дар Тоҷикистон наёфти шавҳари ҷа омадӣ. Илтимос, чор нишон накунӣ. Чи душноме нест, ҳақорат муншуни, илтимос. Хулиган, Худо ҳидоят кунам. Кал боша, нар бош меган. Ина мардум нависаестанд ки бобоҷон худат бигириш. Ох, кия ку буро бо ягон савик павик набошад да бало бизанем. Ку буро боло қаром овардӣ. Боло буро. Привет, привет. Ина бародаро, дар ин поён ссылка закрепить карда бобои лангарӣ. Дар ҳами нажимать кунед, рост ба ҳами эфири мина Сайдинин мега. Не ки маша блогер бошӣ намегирам, дига аи блогеро метарсам. Э мана бини ҳушм мерава. Хай майлиш бидро ҳамиҷа. Как у вас дела? Всё нормально. Спасибо большое. Хуб. Вирус или узбек? Цыган, цыган. Холниязов. Кай бояд сар шавад? Хай, агар не бидро эфир гап занем. Мегам мулоки ами задам, задам нашидя бало када ба хидмат угуриш кардам. Иси кашидем, уси кашидем. Ку бидро агар не чақ-чақ кунем. Ҳам телеграм ҳаст. Шӯхӣ шӯхӣ кардем, аз Худо битарсе бародаро. Бале, банка барои ҳиҷома чанд қе дар корт боша дорем, чанд қе. Э ҳама маша пашаи хуту рӯзум бите шӯхӣ кардем, рӯзум бите. Аюб надуромад, агар не хайри хуш мекунем, ин Аюб. Ин аки бибине ки. Майли, мас чош рой менем, ол маша ки. Нарх чанд банкара? Мусо? Мусо? Банк, банка оптовуш чанде? Мисол бигем 20 мегирам. Чанд? Банкаи коробка мега. Банкаи коробка? Банкаи коробка 450 рублей. Бисёр бигиред, арзун метиҳем. Банкаи штукаки чанда? Дунаш 20 рублей. Бисёр бигиред, бо арзун мешавад. Хуб, бародарҷоно, хеле шӯхӣ кардем. Як гапи ба маъниам нагуфт, яке бобоҷон дар ҳаёт. Мегӯяд, дар ҳаёт одаме ба ақл мекашидам, чӣ кор мекардам? Дими Аюба намегирифт. Ҳозир уқа беақлӣ бадам. Нигаҳ кунед, бародаро, масъалаи ҳамин ҳоҷи Комрон ё ки Колия Таҷика бас кунед, илтимос. Мо ба ё азоб ба худо суми лангария дар ҷои ҳам сум мошин гирифтем. Азоби сахт кашидем, дафш кунед, гумш кунем, темора бикаше ба худо. Мехоҳӣ ки ҳамаи мисол мегем 9 сол гирифтагем, ман ҳақиқата барорам бо 18 сол бигирад, 20 сол бигирад, гумш кунед. Мо мусалмонем, дафш кунед, илтимос. Ҳамин темора маҳкам кунед. Шӯхӣ шӯхие, ҷои серьёзнагӣ бо серьёзна. Колия азоби сахт мудод, худо ҳидоятш кунад. Биё гум кунем темаи Колияро бикаше, илтимос дигар. Накунем гап хабара. Ҳамаи сад хеш тавор амакӣ ҷураву рафиқ дора. Агар инҷо мо гунаҳгор мебудем, кун мо пучак мекарданд. Гунаҳгор ки будан, ба ҳам хотир хай гумш кунем, биёем темаро маҳкам кунем, илтимос. Ба худо ба ҳай азоб сумем бобои лангария гирифтем. Гуфтанд то сум бутим моро кор мо буд кунем, ба мо айдами тим мешем, сум авҷа васана бинем. Ба худо 6 моҳ, 8 моҳ кашид, кун мудири бадам сум яба, дар ҷош боз сум гирифтем ба худо. 500 ҳазор ша гирифтем, боз 1 миллион 300 я мошина гирифтем. Кадмо? Ай худо наметарсам, як сад рӯз стал дидан натунист. Зудем ҷа кашда бурда зуд. Ид қурбону на як тухм бигир бра. Ну ҳеч намегум акаҷо, просто дар ютуб мепартом ки оғу мо гирифт. Не бигир шама это дӯстам. Чия будам, я об чия дӯстам. Даҳта бигир. Охе ҳами ту ки Аюба бовар кардӣ, бір қатиам Аюб бест, охе чӣ кор менӣ дар иҷа агани? У нас сейчас хиджама находится в метро Люблино. Проспект Мир, наш брат, другой человек там. Ассаламу алейкум, брат. Дастархони нишон те ака. Мега дастархона нишон те. Дастархон ина дӯстони азиз, дастархони мо. Ина дастархони мо, алҳамдулиллоҳ, пур ай нӯши неъмат. Ина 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 пур ай нӯши неъмат. Ина бобои лангари шиштагӣ. Ина ина пур ай нӯши неъмат, алҳамдулиллоҳ. Ина бо ду банан доштем, я бананша хӯрд. Ина гӯшт бо корборш соз. Хай ҳамин эфира паҳн кунем. Аюбҷон сивяз буро, худо ҳидоят кунад. Ҳар ки ҳақоратш накунем. Ман мехоҳам агар чӣ меголӣ мезанад аз то ти кто такой, як бор ҳамая дар лицому гуфта метуна, дар пеш хеле чишм дар чишм дида метуна. Ай ҷун ме. Боро кайна озод. Боро зоб кайна. Маълум гул Дағистон унҷо омада, пага соат 7 гирифтан шуд. А уна бори вай гуфт, рӯзи сешанбе ё душанбе гуфт 400 ҳазор. 400 ҳазор ба кай гуфт? Сени максимум рафта. Дага саҳар гирифтан шуд. Саҳар гирифтан шуд. Ҳай дӯстон, хеле шӯхӣ кардем. Алҳамдулиллаҳ. Бале, тамоми намуди Қуръона дорем, ҳарф калон, ҳамаи намудша дорем, ҳама намуди Қуръонам дорем. Метро Люблино. Бале, духи, пухи, тамоми чиза иншоалло ҳамҷа ёфт мешавад. Ҳамин авқота гарм накарди, бихӯрем, бихӯрем. Кофе маҳкама. Магар хона мерад? Масъалаи Фаластин, бале, гап зад. Саҳеҳи Бухорӣ чанд сумай ака? Саҳеҳи Бухорӣ чанд сумай? 1200 рубл. 1200 рубл аз Саҳеҳи Бухорӣ. 2000 ҳадис. Чанд ҳазор ҳадисе? 2000. 2000 ҳадисе. Э, куда ты пошла, эй? Домой. Э, не ходи, иди, стой. Давай. Сейчас, подожди, подожди. Аюба миллион. Аюб ке? Э, давшка Аюба. Кто такой? Буги, ова, бара, гани. Мен даже сейчас тагам унда. Хуб, ман дар видео мегӯям, ов мабу. Бисмиллаҳ. Гушна шуморо дидам. Дӯстони азиз, беҳурматӣ нашава. Ман як пиёла чой бигирам. Раҳмат Худо. Аюби юрист, бародари азиз, мардӣ ина ман мардам, биё бо бихӯрем. Мард нестӣ, хунак табҷик як ҷо ки ахмақ гӯшои чапар чапарта ҷазирабод накунад. Паноҳат ба Худо. Паноҳат ба Худо. Худованд ҳифзат кунад. Гӯшнаш намоз бихӯрам, баъд мегӯяд бемаънӣ карда иҷа шояд акаву бархилоф шудаги бошанд. Овқот хӯрдастум? Як хӯрих накард. Ин овқот шумо гӯшт надорад, фақат рӯған дорад. Мусо. Ай Худо наметарсе шумо гирифти ҳама гӯшта ҷудо карда хӯрдед. Садқаем шӯрбо кун. Бобои лангараем хита пурсидаем, мега як бор хитм суҳбат кунам. Ин бачаҳо. Намедонам, мега ёдиш кардем, чақ чақ мега ҳаҷ ҳаҷ чутоқ чутоқ. Чира? Салому алайкум бародаро, сӯзакин, хубакин. Чӣ хелем бародаро, созе хубе, саломатӣ ҳама хубе, тинҷа иншоалло. Алайкум ассалом, алайкум ассалом. Созин хубен? Алайкум ассалом, алҳамдулиллоҳ, шумо хубен, тинҷин, саломатӣ ҳама хубе, тинҷа. Алҳамдулиллоҳ бародар, Худоро шукр, алҳамдулиллоҳ. Маша биё, маша нисфи шаб мардума чи чӣ боз безобита кардеса. Биё бубро шуд мутем бра гум шай пай зиндагит ша. Мӯи сара шона мекунем, шона мекунем, шона мекунем. Торат кардем, бомдода дига жрат кием, дига истодем олям хел. Саломат бошен, зинда бошен. Фарбе шида, фарбе не бародар, ман ай вақт фарбе будам ку. Ман худам у қари нестам, аммо 90 килоям. Биё ку машак ҷо шуди ношугит бишавад. Биё иҷа. Биё иҷа, ҳозир никот мекунем бра. Ҷошта шуд метем брен. Зиндагӣ кунем, ҳаҷара уҷур кунем, гардем. Не, ман намегирам, не. Не, ман намегирам. Маша нос пост накаши ношугит бишава. Эй, маша нос каш будай ку. Эй, бача. Чӣ ба Аюб шуморо ин хеле мега? Аюб мара ҳичи намега. Аюб аюб бобоҷо намега. Ака номро та бугу забон. Номрои ма? Номрои ма ё ки номрои бобоҷон? Машак ҷошин. Эй, маша нос мекашидай ку? Маша нос мекашида. Носкаш буда. Салом алейкум, бародар Лангари, хуби тинҷи сози аз номи бародарои панҷ. Алейкум ассалом, шерои нари панҷ. Алейкум ассалом, созин хубен, саломатӣ ҳама хубай тинҷе. Бародарое ки нав дуро шерои Аллоҳ, видеотон муборак шавад, саломат бошед. Время намоз шид, Лангари мардума барои намоз хондан хабар кун. Нол нашида, бомдод, ол нашида бомдод. Аюб да бутенаш. Э, у Аюб да ҳайф мешава. Аюб да хар ҳайф мешава, хар. Ами хар дар Аюб ҳайф мешава. Саломат бошӣ, бародар, саломат бошӣ. Ё бисмилла. Ман намедонам, бародар, ӯра ки юрист мега. Ӯ юристу чия, ва юрист нест. Ӯра э биен гум кунен, ама Аюбанов шугриш бишава. Алхамдулиллах, на русский говорите, что мне сказать, брат? Вот пиши что-нибудь, я тебе отвечаю. Без проблем. Стараюсь, чтобы ответить. Э, бача, машад занг, охи баш машад шука нестай. Салом айнами Фархор. Ва алейкум ассалом, ширин Фархор. Алейкум ассалом. Алейкум ассалом. Маша саломат бошӣ, саломат бошӣ. Шумо да муборак шуд. А бача чӣ хеле бигирем маша рафтум 10 бор гуфтим маша май ҷо медонам маша. Ин як ятмон мега мо ду авратем яктмон 33 сола яктмон 48 солаем. 33 сола ва 48 сола мегирӣ? Алиҷон мегирӣ? Номерото гап зан бо 965 188 647. Сағира мега ҳар душа мегирам бача. Алло, ба фикрам худат дар хона лишний, ҳа? Мегӯм худат ба фикрам дар хона лишний, мегӯи ҳар душа мегирам, ҳа? Салому алайкум, ва алайкум ассалом. Мега 48 солаша нагирем ки тез мембара. С праздником вас. Спасибо большое, спасибо, Ася. Да, здесь вот ребята пишут. Спрашивают, как здоровы, как нас. И просто общаем, да. Так. Инама хеле бародаро. Мега бесаводо, пайғамбари худо чанд сол дар худаш калон гирифт? Хай, биги, ягом 18-соларо биги, ба гарди чӣ кунам, туғрай. Ягом 18-соларо биги, калонаш кун. Доброй ночь, малыш бородатый. Доброй ночь, доброй ночь. Эга гӯй, лангарам дорувои шумо гармон мавар дошта, ду зан мегирем. Худо ҷун та бигира, қади гармоните. Субҳаналлоҳ. Бародаро, бомдод шид, худо нигаҳбонтон бошам. Майда майда чӣ кунем, ки бовар кун, на хоб кардаем, на ҳечи. Всё, шалпарем, шалпар шидем, шалпар. Скажите, что вы говорите? Скажите, что вы говорили? Да нет, Ася, здесь там, ну, одна девушка хочет замуж уходить, говорит, найди, она говорит, что найди меня хороший муж, да? Да, она говорит, найди меня хороший муж. Откуда ей искать хороший муж, не знаю. Ну, знаешь, у нее... Да, она говорит, у меня 48 лет, но она молодой хочет, да. Я говорю, бери какой-то нибудь 18 лет, ничего страшного. Да, она говорит, какой-то нибудь молодой, да. 48 лет, да. А здесь ребята пишет, говорит, не берите ей, а то скоро она умирает, у нее уже 48 лет. Кто такие джин? Есть, ну, есть некоторые, конечно, есть. Лангари ма тура мегирам. Ман намегирам тура. Бобош, ҳами бохтарӣ киҷо шуд? Бародаро, намедонам, ма гап намезанам, бародаро. Суханҳои хуб, ягон майда чи ами, чи ами тема мекунӣ ту, беақлитон ами суханҳоро мегӯӣ, чи ягон чи неста, просто обычный разговора, ягон ҷои чиш неста, чи ака хита ба ҳақл мегирӣ, типа гарени ба ҳақли, ҳа? Гарени хита ба ақл гирифтида як чи. Майли, бародарои азиз, худо нигаҳбонтон бошад, рамони Аллоҳ бошад. Бомдод шуд, худо нигаҳбонтон бошад. Худона эҳтиёт кунед, шербачаҳо, худона эҳтиёт кунед. Ту аймада беҳақлӣ. Ма ку, алҳамдулилло, боли мен нисозам, ту вообще. Худо нигаҳбонтон бошад, бародаро. Ё ма ами чорта убрать кунам, ами намефурам, да. Майли, бародарҷоно, худо нигаҳбонтон бошад. Дар амони Алло бош.